Сархати хабарҳо: аз газ заҳролуд шуданд, ҳалокати як оила аз Тоҷикистон дар Русия, ҳушдори Созмони муҳоҷират ба муҳоҷирони тоҷик, бояд меомаду зан мегирифт, марги тоҷики 22сола дар ҷанги Украина. Салом, бинандаҳои гиромӣ. Оғози ҳафтаи нав аст. Умедворам, он барои якояки шумо хубу бобарор хоҳад буд. Шумо барномаи навидии бомдодиро тамошо доред, ки аз Душанбе тақдиматон мегардад. Имрӯз душанбе, 12 январ аст. Намояндагии Созмони байналмилалии муҳоҷират дар Тоҷикистон ба шаҳрвандон ҳушдор додааст, ки ба ҳама эълону даъватҳо барои кор дар Британия бовар накунанд. Ин созмон 9 январ дар хабарномае навишт: даъватҳо ба кор дар Британия, ки тариқи паёмрасонҳои Ватсап ва Телеграм ирсол мешаванд, дурӯғанд, чун корфармоёни воқеӣ ҳеҷ гоҳ барои муошират аз паёмрасонҳо истифода намебаранд. Мутахассисони созмон ба шаҳрвандони Тоҷикистон тавсия доданд, ки барои кори мавсимӣ дар Британияи Кабир танҳо дар сомонаҳои расмии ширкатҳо сабти ном шаванд. Солҳои охир шаҳрвандони Тоҷикистон имкон пайдо карданд, барои корҳои мавсимӣ, аз ҷумла дар бахши кишоварзӣ, ба Британияи Кабир раванд. Дар ин миён даҳҳо нафар аз фиреб хӯрданашон шикоят карданд. Оилаи тоҷикеро, ки дар Русия ба ҳалокат расиданд, субҳи имрӯз, 12 январ, дар ҷамоати Заргари ноҳияи Кӯшониён ба хок супорданд. Дар пайи заҳролуд шудан аз газ як марди тоҷик бо ҳамсар ва духтари 5-солааш дар шаҳри Самараи Русия ба ҳалокат расиданд. Ҳодиса 7 январ рух дода, наздикони мард танҳо як рӯз баъд аз он хабар шуданд. Аз ҷамоати деҳоти Файзи Истиқлоли ноҳияи Вахш тасдиқ карданд, ки ҷасади се нафар аз Русия оварда ва дар ватанашон хоксупорӣ шуданд. Маросими дафни онҳо дар ноҳияи Кӯшониён, ки фавтидагон сокини он ҷо буданд, баргузор шудааст. Як дӯсти ин хонавода гуфт, рӯзи 7 январ Алӣ ва ҳамсару духтараш аз газ заҳролуд шуданд. Хешу табор аз Тоҷикистон як рӯз занг мезананд, аммо ба зангҳояшон касе ҷавоб намедиҳад. Як рӯз баъд наздикони Алӣ, ки дар Самара буданд, ба хонаашон мераванд ва дарро шикаста медароянд. Маълум шуд, ки баъди заҳролуд шудан аз газ Алӣ аз хоб бедор шуда, кӯшиш мекунад дари ҳамомро кушояд, аммо ҳамон ҷо мефавтад. Ҳамсараш низ ҳомиладор буд. Ҳамсӯҳбати мо гуфт, соли гузашта дар пайи сӯхтори манзилашон дар Самара писари 3-солаи Алӣ ба ҳалокат расида буд. Баъди ин ҳодиса ҳамсари Алӣ пойфишорӣ доштааст, ки ба Тоҷикистон баргарданд. Русия макони кору зиндагии ҳазорон муҳоҷир аз Тоҷикистон аст. Солона наздики 1000 тоҷикистонӣ аз беморӣ ё дар ҳодисаҳои нохуш дар Русия мефавтанд. Дар пайи афзоиши шикояти сокинон аз кори ширкатҳои бинокор, мақомот бо ирсоли паёмак ва як иқдоми дигар сокинонро огоҳ мекунанд, ки ҳангоми хариди хона эҳтиёткор бошанд. Ҳоло дар назди ширкатҳои сохтмонӣ QR-кодҳои махсусро насб карданд, ки ба гуфтаи масъулон, тавассути он муштарӣ метавонад санадҳои ширкатро санҷад. Аммо то куҷо ин иқдом метавонад ба як харидор кафолат диҳад, ки ҳатман соҳиби хона мешавад, ва то куҷо ба ҷанҷолҳои хариду фурӯши хонаҳои навсохт поён мебахшад? Зарангези Наврӯзшоҳ ва Амир Исоев мавзӯъро идома медиҳанд. Таҳмина қариб ҳар рӯз ба назди ин бинои навсохт меояду бо ҳасрат ба он менигарад. Умед дошт, рӯзе бо фарзандонаш ба ин ҷо мекӯчад ва дар хонаи нав зиндагии нав ба роҳ меандозад. Аммо ҳоло, мегӯяд, орзуяш зери суол рафтааст. Ман, рости гап, шавоам хов нестам, асабам вайрона, ҳомиладорам, психикаи сарам вайрон шуда. Ҳар рӯз мерам ами таги ами бино, мебиём, ҳечи нест ҳамҷо, устоам нест, одамам нест. Неки мерам, хиёл мекунам, ам домда ман хона дорам, неки хона нест, дар асл хона нест. Як коғазе, ки ҳечи ёрдам намекунад, коғазе, ки бешафоат дар хона ховад. Хонае, ки шавҳари Таъмина дар ин бино бо маблағи беш аз 500 ҳазор сомонӣ харида буд, чанд соҳиби дигар пайдо кардааст. Мо сеюм дастем ай дасти вай бача харидагӣ. Не ки вақте ки мо фаҳмидем, хонаи ман чорта соҳиб дошта, ҳар чорша дидам, ҳар чори ҳаваё дар группа пайдо шудан, қатим вохӯрдан, документошона дидам, шартномаҳо як хел, имзову печать як хел. Хай, дига чӣ кор мекунӣ? Ами даводав кардастем, ози прокуратура муроҷиат дорем. Ин бино ба ширкати тибби Суҳайб тааллуқ дорад. Чандин муштарии дигари ин бино айни ҳолати Таҳминаро доранд. Ба гуфтаи онҳо, ҳоло қазия аз сӯи Додситони кулли Тоҷикистон таҳқиқ мешавад. Дафтари хариду фурӯши хонаҳои ширкати мазкурро кумитаи андоз мӯҳр зада, дарашро бастааст. Назари муассисон маълум нест. Ин танҳо ширкати сохтмонӣ нест, ки муштариёнаш мегӯянд, ба ҷои соҳиб шудан ба манзили нав ба сарсонӣ ва кашокаш гирифтор шуданд. Бо шартнома мақсада ё хона харидем, ҳама чӣ документальный буд. Хеле гирифтан, як хонара секасида фурӯхтагиан. Инам хеле ҳолат шидагиай. Рости гап, мардум аму пула чӣ хел ба даст овардагиай, чӣ хел меҳнат кардагӣ ба даст овардагӣ, ба умеди хона харидан, зиндагӣ кардан. Наздикони Азим соли 2023 ба бинои ширкати сохтмонии Салмон Сохтмон пул дода, аммо бо гузашти солҳо соҳиби манзил нашуданд. Баҳс бо он поён ёфт, ки як намояндаи ширкат 14 сол зиндонӣ шуд. Ба наздикони Азим на пул баргардонида шуд ва на хона додаанд. Ам суда гуфт, ма сума возврат кардагиюм, ҳама ҳаму фирма до споридагиюм. Надидум да, мегам, ҳаму сума гирифтум, споридум. Мақомоти Душанбе ахиран бо ирсоли паёмак ба телефони сокинон ва ҳам насби qr-кодҳои махсус дар дари дафтари ширкатҳои сохтмонӣ огоҳ мекунанд, ки пеш аз хариди хона дар бораи сохтмон маълумоти зарурӣ ва дақиқ гиранд. Сарраёсати меъмории пойтахт таъкид кардааст, ки ин иқдом ба дастури шаҳрдорӣ ва ба хотири пешгирӣ аз фанду фиреб ҳангоми хонахарӣ роҳандозӣ шудааст. Бо нусхагирии qr-код тавассути телефони худ харидор имкон дорад бубинад, ки оё ширкат қарори лоиҳакашӣ, шиносномаи бино ё қарори иҷозаи сохтмонро дорад ё на. Ин тасмим дар шабакаҳои иҷтимоӣ назарҳои мухталифро ба бор овардааст. Аз таваҷҷӯҳи мақомот ба ин мушкил бархе истиқбол карданд, аммо ба гуфтаи гурӯҳи дигар, барои ба доми фиреб наафтодани харидорон ширкатҳои сохтмонӣ бояд аз сӯи ниҳодҳои масъул ҷиддан назорат шаванд. Хуб мебуд, ки дар ин тарҳ ҳамчунин қайд мекарданд, ки кадом хонаҳо аллакай харидорӣ шудаанд. Бисьёр хуб мебуд, агар баъди пардохти пули хона харидор соҳиби рамз ё рақами махсус мешуд, то тавассути он дар рафти сохтмон ва то замони ба даст овардани шиносномаи техникӣ хонаи харидаашро пайваста бисанҷад. Онҳое ки аллакай фиреби ширкатҳои бинокориро хӯрда, пули зиёдеро дода, ҳамоно бехона монданд, мегӯянд, бояд фавран коре карда шавад, ки сарнавишти онҳо дигар такрор нашавад ва мардум ноумеду бесарпаноҳ намонад. Ҳама чизе, ки мехоҳанду мехоҳед, дар ин ҷо ҳаст. Тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. Замимаи Радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. Пайвандони Муҳаммад Назри Саломзода, як ҷавони тоҷик, мегӯянд, ӯ дар ҷанги Украина кушта шудааст. Пайкари Муҳаммад Назрӣ ҳоло дар сардхонаи Ростови лаби Дон буда, наздикон ва муҳоҷирон талош доранд онро Тоҷикистон расонанд. Ба гуфтаи пайвандонаш, Муҳаммад Назрӣ Саломзодаи 22сола ҳаққи иқомати Русияро дошт ва чанд моҳи охир дар шаҳри Тюмен кор мекард. Ҳуҷҷатҳояшро барои дарёфти шаҳрвандии Русия ба мақомот пешниҳод карда буд ва мехост ба Тоҷикистон баргашта тӯй кунад. Идораи сабт ба ӯ шиносномаи Русия дода, пешниҳоди ширкат дар ҷанги Украина мекунад. Вай розӣ шуда ба ҷанг меравад, гуфт яке аз пайвандони ин ҷавон. Баъзе аз дӯстони Муҳаммад Назрӣ ба Радиозодӣ гуфтаанд, ба маҳзи додани шиносномаи Русия ин ҷавонро маҷбуран ба ҷанги Украина фиристодаанд. Маълум нест, ки ин ҷавони тоҷик кай ва дар кадом минтақаи Украина кушта шудааст. Наздиконаш 8 январ ба Радиозодӣ гуфтанд, мақомоти Русия ба онҳо ягон санад пешниҳод накардаанд ва шиносномаи русӣ ва билети ҳарбии Муҳаммад Назрӣ ҳам ёфт нашудаанд. Қарор аст пайкари Муҳаммад Назрӣ Саломзода дар ноҳияи Рашт хоксупорӣ шавад. Дар як моҳи ахир ин ҳадди ақал чорумин мавриди кушта шудани ҷавони тоҷик дар Украина аст, ки расонаӣ мешавад. Моҳи декабри соли 2025 ҷасади се зодаи дигари Тоҷикистонро, ки дар ҷанги Русия алайҳи Украина кушта шуданд, дар зодгоҳҳояшон дафн карданд. Аҳмад Ризо Родон, фармондеҳи кулли пулиси Эрон, истифодаи аз ҳад зиёди нерӯ ё саркӯби шадид алайҳи эътирозгаронро тасдиқ кард ва гуфт, ин дар ҳамоҳангӣ бо нерӯҳои амниятӣ ва мақомоти қудратӣ сурат гирифт. Бино ба хабари Радиои Фардо, бахши форсии Радиои Озодӣ, Аҳмад Ризо Родон гуфтааст, бар асоси хулосаҳои суди тиббӣ қисми зиёди кушташудаҳо аз силоҳи сард ва захмҳои кордӣ ҷон бохтанд. Мақомоти Эрон шумори кушташудагонро эълон намекунанд ва ба иддаои онҳо худи эътирозгарон омили барангехтани хушунатҳо шуданд. Ин дар ҳолест, ки дар навору гузоришҳои зиёде, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш мешаванд, дида мешавад, ки нерӯҳои амниятии Эрон ба сӯи эътирозгарон тирхолӣ мекунанд. Радиои Фардо ва шабакаи телевизионии CNN бо истинод ба шоҳидони воқеа хабар доданд, ки беморхонаҳо пур аз захмиву қурбониён шуданд. Як шоҳиди воқеа аз Теҳрони Шарқӣ гуфт, ки пас аз ворид шудани қисмҳои сипоҳи посдорони инқилоби исломӣ шаҳр зери дасти низомиён қарор гирифта, кӯчаву хиёбонҳо барои эътирозгарон бехатар нест. Эътирозҳои хиёбонӣ дар Эрон, ки дар охири декабр ба иллати таварруми рекордӣ ва коҳиши қурби пули миллӣ оғоз шуд, идома доранд. Шумораи ҷонбохтагони даргириҳоро беш аз 65 нафар мегӯянд. Инҳо асосан эътирозгаронанд, вале маъмурони амниятии ҳукумат низ кушта шудаанд. Бахши як рӯзи таърихро ҳамроҳ тамошо мекунем, то аз муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ барои имрӯз 12 январ бехабар намонем. 12 январи соли 2004 Сергей Бисараб, роҳиби калисои баптистӣ, кушта шуд. Ин куштор дар дохили ибодатгоҳе дар Исфара баъди анҷоми намоз рух дод. Ин ҳодиса дар ҳоле буд, ки соли 2000 дар Душанбе калисои Сонмин таркид ва мақомот бар хилофи фарзияи ин ки кори дасти афроди тундраву ифротгаро будааст, гуфтанд, сабабаш ангезаҳои маишӣ дорад. Тасдиқи дурустии ин хулосаҳо бо сабаби пинҳон будани тафтишот имкон надорад. 12 январи соли 2017 раҳбари собиқадори шаҳри Душанбе Маҳмадсаид Убайдуллоев, як ҳамсафи деринаи президенти Тоҷикистон, баъди 19 соли кор аз мақом барканор ва ба ҷои ӯ писари Эмомалӣ Раҳмон Рустами Эмомалӣ таъин шуд. Ин ҳодиса интиқоди мухолифон ва ҳам ҳомиёни ҳуқуқро ба бор овард, вале мақомоти давлатӣ таъйини ӯро қонунӣ донистанд. Ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон барои ҳаракат ба самти ҳукумати хонаводагӣ мавриди интиқод мебошад. 12 январи соли 2009 Вазорати маорифи Тоҷикистон хабар дод, ки таҳсили 11сола дар мактабҳои миёнаи Тоҷикистон барои тамоми муҳассилин ҳатмӣ мешавад. Вазорат гуфт, ки ҳадафи ниҳоӣ ин аст, ки кӯдакон аз мактаб намонанд ва бахусус шумори духтароне, ки бо сабабҳои мухталиф таҳсилро то охир намерасонанд, кам нашавад. Вазир Абдуҷаббор Раҳмонов он вақт гуфт, соли 2008 27 ҳазор духтар аз таҳсил дар синфҳои болои канор монданд ва ин баробар бо аҳолии як ноҳияи Тоҷикистон мебошад. Бонки Миллӣ субҳи имрӯз қурби асъори хориҷиро чунин таъин кардааст: 1000 рубли русӣ баробар аст ба 118 сомонӣ, 100 евро ба 1084 сомонӣ ва 100 доллар 931 сомонӣ муқаррар шудааст. Ин қурби муқаррар намудаи Бонки Миллӣ аст ва аз бонкҳои тиҷорӣ фарқ мекунад. Бинандагони азиз, шумо навиди Имомдодиро тамошо кардед. Агар назару пешниҳоде доред, ба мо нависед. То фардо дар ҳамин вақту соат, Худо нигаҳдор.